ассалому алайкум бинандаҳои азизу гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. дар студия Қурбон Қурбонзода ва Санобар Абдулҳамидова. сарвазири кишвар Қоҳир Расулзода бо мақсади вусъат бахшидани корҳои саҳроӣ, беҳсозии сифати хизматрасонӣ дар самти обрасонӣ ва боздид аз раванди корҳои ободонӣ ба ноҳияи Зафарободи вилояти Суғд сафар намуд. тафсилоти бештар дар гузориши Зоишои Тағоймурод. сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар ноҳияи Зафарободи вилояти Суғд аз раванди таъмири пойгоҳҳои обкашии Мирзорчул 1 ва Мирзорчул 2, вусъати корҳои саҳроӣ ва омодагии техникаҳои соҳаи кишоварзии ноҳия шинос шуд. иттилоъ дода шуд, ки ҳоло дар ноҳияи Зафаробод 10 пойгоҳи обкашӣ мавҷуд буда, дар онҳо 19 агрегат васлу насб гардидааст. имрӯзҳо бо ҷалби мутахассисони соҳа таъмири дастгоҳу таҷҳизоти обрасонӣ дар пойгоҳҳои обкашии ноҳияи Зафаробод идома дошта, масъулон нақша доранд, ки то давраи таъминоти оби полезӣ ба заминҳои кишоварзӣ корҳоро бо сатҳу сифати баланд анҷом диҳанд. ноҳияи Зафаробод яке аз ноҳияҳои калонтарини кишоварзӣ дар кишвар маҳсуб ёфта, майдони замини обёришаванда тариқи пойгоҳҳои обкашӣ 32 000 гектарро ташкил медиҳад. дастгоҳу таҷҳизоти пойгоҳҳои обкашии ҳудуди ноҳияи Зафаробод солҳои 50-уми қарни гузашта васлу насб гардидааст ва марҳила ба марҳила агрегатҳои он иваз карда шуда, ба ҷои таҷҳизоти кӯҳна дастгоҳҳои замонавии обрасонӣ васлу насб карда мешаванд. соли гузашта бо дастгирии ҳукумати мамлакат ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар пойгоҳи обкашии Мирзорчул 2 як агрегати нав ворид ва васлу насб карда шуд, ки ба ин васила таъминоти об нисбат ба солҳои қаблӣ ба маротиб беҳтар гардид. фаъолияти бо мароми агрегатҳои пойгоҳҳои обкашӣ, таъмини заминҳо бо оби полезӣ, кишту парвариши маҳсулоти кишоварзӣ ва гирифтани ҳосили хуб ба хусус пахта дар ноҳияи Зафаробод тибқи дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳ монда шудааст. сарвазири мамлакат аснои шиносоӣ бо раванди корҳо дар пойгоҳҳои обкашӣ ба масъулон дастур доданд, ки корҳоро дар самти омодагӣ ба мавсими нав ҷиддӣ ба роҳ монанд, зеро иҷрои тадбирҳо дар ин самт имкон дод то натиҷаҳо дар соҳаи кишоварзӣ афзун ва ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот ба маротиб зиёд гардад. дар ноҳия майдони кишти тирамоҳии зироати кишоварзӣ 5200 гектар ва майдони кишти баҳории зироатҳо 18464 гектарро ташкил медиҳад. ноҳияи Зафаробод дар самти пахтакорӣ ва коркарду истеҳсоли он имкони хуб дорад. соли ҷорӣ майдони кишти зироати техникӣ 14740 гектар муқаррар шудааст. дар идома сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ва ҳайати ҳамроҳонаш аз техникаҳои соҳаи кишоварзӣ ва тухмии зироатҳо, ки ба мавсими нав омода карда шудаанд, дидан намуд. зимни шиносоӣ иттилоъ дода шуд, ки айни замон дар ноҳияи Зафаробод 580 техникаи соҳаи кишоварзӣ мавҷуд буда, аз он 125 тухми пошак, 27 трактори тасмачарх ва 28 мошинолот мебошад. ҳамаи техникаҳои соҳаи кишоварзӣ ба пуррагӣ аз таъмир бароварда шуда ба мавсими нав омода мебошанд. татбиқи нақшаҳои ҳукумати кишвар дар самти беҳтар намудани ҳолати мелиоративӣ дар ноҳияи Зафаробод имкон дод то заминҳои нав аз худ ва ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ боз ҳам зиёд гардад. дар ин самт дастур дода шуд, ки ноҳия масъулони соҳаи кишоварзӣ ва деҳқонон дар самти таъмини заминҳо бо об, кишту парвариши тухмиҳои серҳосилӣ ба маҳал мутобиқ ва истифодаи босамари замин тадбирҳои заруриро амалӣ намоянд. дар фасли зебоии баҳор остонаи ҷашни байналмилалии Наврӯз рост омадани рӯзи модар рамзи баҳамоyии ду нерӯи бузурги зиндагии офар аст. Наврӯз оғози эҳёи табиат бошад, зан модар офарандаи ҳаёти инсонӣ аст. занону бонувон имрӯз бо рафтору гуфтори нек, андешаи солим, нангономус ва маҳорату кордонии худ дар ободониву рушди Тоҷикистон саҳми арзанда мегузоранд. бо самимияту дӯстдорӣ ва муҳаббату қадршиносӣ ҷашн гирифтани рӯзи модар дар Тоҷикистон нишони эҳтиром ба модар ва қадру манзилати шоистаи ӯ дар бунёди ҷомеаи солим мебошад. гузориши Иброҳим Назруллозода. 16 сол муқаддам бузургдошти рӯзи модар бо ибтикори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эълон гардида буд. ба кулли модарони тоҷик рӯҳу илҳоми тоза бахшид. зиндагии башар аз номони поки модар ва шири сафеду ҷонбахши ӯ сарчашма мегирад. кӯшишу талоши модари тоҷик ба хотири рушди маънавиёти оила ва ҷомеа
ташкили оилаи солим, тарбия кардану ба камол расонидани фарзандони солиму солеҳ, соҳибмаърифату соҳибкасб ва созандаву ободгар қобили ситоишу қадрдонист. давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо дар назардошти нақши муассири занону бонувон дар ҳаёти сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоиву фарҳангии мамлакат таъмини ҳуқуқу манфиатҳои занону модаронро яке аз самтҳои муҳимтарини сиёсати худ қарор дода, пайваста масъалаи беҳбудии вазъи занону бонувон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда, ташаббусҳои созандаашонро ҳамеша дастгирӣ менамояд ва барои амалӣ гардидани иқдомҳои неку наҷиби онҳо заминаву имкониятҳои мусоид фароҳам меоварад. ба хотири ҳимояи ҳуқуқи занон заминаву имкониятҳои муосири қонунӣ фароҳам шуда, дар замони соҳибистиқлолӣ беш аз 60 санади меъёрии ҳуқуқӣ қабул шуда, татбиқи босамари онҳо боиси ба маротиб беҳтар шудани вазъи иҷтимоии занону духтарон гардид. дар мамлакат стратегияи миллии фаъолгардонии нақши занон дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2021-2030 ва барномаи давлатии тарбия, интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунанда аз ҳисоби занону духтарони болаёқат барои солҳои 2023-2030 қабул карда шудааст. фароҳам овардани замина ва шароити зарурӣ барои инкишоф ва истифодаи ҳарчи бештари қобилияти занону бонувон дар ҳамаи соҳаҳои иқтисоди миллӣ ва бо ҳамин роҳ таъмин намудани рушди устувори ҷомеа ҳадафи асосии ҳуҷҷатҳои зикршуда мебошад. имрӯз занону бонувони тоҷик чун аъзои ҳукумат ва вакили парламент, инчунин дар мақомоти ҳокимияти судӣ ва ҳифзи ҳуқуқ масъулияти идоракуниро бо шарафона иҷро мекунанд. онҳо дар баробари ин ки сиёсатмадор, омӯзгору табиб, муҳандис, энергетик ва варзишгаранд, ҳамчун олиму ихтироъкор, ҳунарманду эҷодкор, хоҷагидору соҳибкор ва муҳофизи ватан фаъолият доранд. имрӯз занону духтарони лаёқатманд ба хизмати давлатӣ ва идоракунии давлатӣ бештар ҷалб гардида, беш аз 25% ҳамчун хизматчии давлатии амалкунанда ва зиёда аз 20% дар вазифаҳои пурмасъули роҳбарикунандаи хизмати давлатӣ сарбаландона адои вазифа менамоянд. занону бонувон дар соҳаҳои маориф, тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, фарҳанг, хизматрасонии иттилоотӣ, бонкдорӣ ва дигар бахшҳо аксариятро ташкил дода, дар бунёди иншооти муҳими аср, нерӯгоҳи барқи обии роғун, занон баробари мардон заҳмат кашида истодаанд. занону бонувони тоҷик дар замони соҳибистиқлолӣ собит намуданд, ки дар эҳёи ҳунарҳои миллӣ, таъсиси коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ, рушди ҳунарҳои мардумӣ, косибӣ ва соҳаи кишоварзӣ таҷрибаву маҳорат ва малакаву қобилияти баланд доранд. ҳар яки мо вазифа дорем, ки модарону бонувонро чун чароғи хонадон ва нигоҳдорандаи гармии ҳар як хонаву кошона дӯст дорем. ба қадри муҳаббату бедорхобӣ ва заҳмату талошҳои онҳо расем, эҳтиромашонро ба ҷо оварем ва кӯшиш намоем, ки модарону бонувон ва хоҳарону духтарони мо ҳамеша саломат, хушбахт ва саодатманду хушрӯз бошанд. ҳукумати мамлакат ҷиҳати дастгирии занону духтарон ва баландбардоштани мавқеи онҳо дар ҷомеа тадбирҳои судмандро амалӣ намудааст. занону модарон қувваи бузург ба ҳисоб рафта бо донишу маърифати худ дар пешрафти тоҷикистон саҳм мегузоранд. ба ифтихори рӯзи модар дар вазорату идораҳо ва муассисаҳо чорабиниҳои идона баргузор гардид. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон низ бахшида ба рӯзи модар ҷамъомад доир гардид. зикр шуд, ки солиму бардам ба камол расидани фарзанд соҳиби маърифат, илму дониш, одоби намунавӣ ва касбу ҳунар гардидану дар оянда ба нафъи ҷомеа хизмат намудани ӯ натиҷаи заҳматҳои ҳамешагии модар аст. бо назардошти хизматҳои шоҳини модарони азизу гиромӣ ва бо мақсади қадршиносии онҳо, ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон 8 мартро рӯзи модар эълон намуда, дар феҳристи иду ҷашнҳои миллию давлатӣ мавқеи онро хос эътироф намудааст. ҳамасола дар мамлакат ин сана бо фароҳмандӣ, шукӯҳу шомомад ва шодиву сурури беандоза дар ҳама гӯшаву канори мамлакат таҷлил карда мешавад. сол то сол теъдоди занони мутахассису соҳибтаҷриба дар зинаҳои мухталифи ҳокимият, мақомоти олии қонунгузор, ҳокимияти судиву иҷроия ва тамоми сохторҳои мақомоти давлатию ҷамъиятӣ афзоиш ёфтааст. дар вазорати адлия низ теъдоди зиёди занону бонувон дар сохторҳои мухталиф кору фаъолият намуда, бо андешаи тозаву созанда дар рушду пешрафти ҷомеа саҳми арзанда гузошта истодаанд. саҳми занон, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи мамлакат, аз он ҷумла соҳаи адлия низ вобаста
ба самтҳои фаъолияташон дар таҳкими қонуният ва ҳифзи тартиботи ҳуқуқӣ хуб аст. Миллати тоҷик ҳамчун миллати соҳибфарҳангу тамаддунофар дар давраҳои гуногуни таърихӣ муаррифӣ гардидааст ва одоби оиладорӣ, муносибатҳои хуби хонаводагӣ ва таълиму тарбияи дурусти фарзанд аз суннатҳои неку қадимии тоҷикон мебошад. Ин анъаноти аҷдодӣ аз домони поки модар сарчашма гирифта тавассути меҳри азалии ӯ ба наслҳои имрӯзу фардо ҳамчун мероси гаронбаҳо ҳифз мегардад. хушук хотирмон таҷлил намудани рӯзи модар дар қавмри мамлакат аз ҷумла дар вазорати адлия нишона аз эҳтиром гузоштан ба меҳнату заҳмати модар сарчашмаи ҳаёт ва олияҳии покиву зебоӣ мебошад. бо ибтикори вазорати корҳои дохилӣ дар театри давлатӣ, академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ бахшида ба рӯзи модар чорабинии идонаи бошукӯҳ бо иштироки меҳмонон, собиқадорон, роҳбарият, ҳайати шахсии дастгоҳи марказӣ ва ҷузъу томҳои мақомоти корҳои дохилӣ дойр гардид. Гуфта шуд, ки бонувони мақомоти корҳои дохилӣ бо дарки масъулият ва ҳисси миллатдӯстиву ватанпарастӣ дар қатори мардон вазифаҳои худро бо сарбаландӣ иҷро менамоянд. бо дастгириву ғамхорӣ ва иқдому ташаббусҳои созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мавқеи занон дар ҷомеаи навини Тоҷикистони соҳибистиқлол сол то сол боло рафта, занон чун як узви фаъол ва пешбарандаи рӯзгор барои пешрафти зиндагии оилавӣ ва ҳаёти сиёсиву иҷтимоӣ нақши назаррас мегузоранд. Воқеан нақши зан ҳамчун модар тарбиятгар, ғамхору мададгор, такягоҳ ва ҳунарманду ҳунаромӯз, ободкору зебопараст олиҳаи ҳусн дар рӯзгори мо арзи вуҷуд мекунад. дар идомаи чорабинӣ бо фармоиши вазири корҳои дохилӣ зиёда аз 240 нафар корманди мақомоти корҳои дохилӣ бо мукофотҳои соҳавии вазорат, 681 нафар бо маблағҳои пулӣ ва 13 нафар бо рутбаҳои махсуси як зина боло аз вазифаи ишғолнамудаи штатӣ сарфароз гардонида шуданд. ҳамчунин ғолибони мусобиқаи идонаи тирпаронӣ, ки байни кормандзанони вазорат корҳои дохилӣ бахшида ба рӯзи модар роҳандозӣ гардида буд, бо диплому тӯҳфаҳо қадрдонӣ шуданд. дар охир барномаи консертӣ иборат аз рақсу суруд ва саҳнаҳои ҳаҷвӣ бо иштироки ҳунармандони шинохтаи ҷумҳурӣ пешниҳоди ҳозирин гардонида шуд. дар агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки ҳайати васеи кормандон хоса бонувон ба муносибати рӯзи модар ҷамъомадӣ тантанавӣ баргузор гардид. гуфта шуд, ки модари тоҷик дар тӯли таърих тарбиятгари фарзандони нобиғаву хиратманд, солеҳу поктинат, бо фазлу соҳибмаърифат, ватандӯсту ватанпарвар ва ҳунарманду созанда буда ин рисолати муқаддасро имрӯз низ бо иффату шараф идома бахшида истодааст. мардуми кишвар ба азму ирода ва талоши ватанхоҳонаи занони тоҷик эҳтиром мегузорад, чунки зан модар мушкилоти бисёр сахту сангини зиндагиро сарбаландона таҳаммул намуда, наслеро тарбия карда ба воя расонидааст, ки созандагони асили имрӯзу фардои тоҷикистонӣ муқаддас мебошанд. ҷамъомади идона бахшида ба рӯзи модар дар филиали ҷамъияти исломии иқтисодии шабакаҳои интиқоли барқ дар шаҳри Душанбе бо иштироки бонувону занон бо як шукӯҳу шомоти идона таҷлил гардид. тавре зикр шуд, истиқлолият шароит фароҳам овард, ки занон дар рушди соҳаҳои гуногуни мамлакат саҳм гузоранд. пост доштани иззату эҳтироми модар ва арз гузоштан ба мақому манзилати ӯ қарзи муқаддаси ҳар як инсон буда, подоши заҳмату бедорхубии модар фақат аъмоли писандида, рафтори шоиста ва фазилатҳои неки ҳар як фарди солимфикр ва бонангу номус аст. дар навбати худ роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати мамлакат низ дар тӯли солҳои истиқлолият ба хотири таҳкими мақому манзилат ва таъмини риояи ҳуқуқи инсониву конститутсионии занон тамоми тадбирҳои имконпазирро андешида, онҳоро мутобиқи меъёрҳои ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ дар амал татбиқ карда истодааст. натиҷаи чунин ғамхориву дастгирии давлат ва ҳукумат аст, ки ҳоло Тоҷикистон бино ба эътирофи коршиносон аз лиҳози шумораи намояндагони бонувону духтарон дар ҳамаи шохаҳои ҳокимияти давлатӣ яке аз ҷойҳои намоёнро ишғол мекунад. имрӯз низ занону модарони тоҷик ҳамсафу ҳамқадами замон буда рисолати модариву қарзи шармандии худро дар густаришу такмил додани арзишҳои наҷибу волои инсонӣ бахусус дарояи баланди ватанпарастӣ, тарбия намудани фарзандон, талқини андеша ва ҳуввияти миллӣ, таҳкими худогоҳиву худшиносӣ ва ватандорию ватандӯстӣ бо камоли масъулият адо менамоянд ва сазовори эҳтироми аҳли ҷомеа мебошанд. бахшида ба рӯзи модар дар филиали ҷамъияти исломии иқтисодии шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳру ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ низ ҷамъомади идона бо иштироки кормандон ва бонувон баргузор гардид. модар арзандаи ҳама гуна эҳтиром, қадршиносӣ ва дӯстдорӣ мебошад, зеро ӯ меҳрубонтарин инсон барои ҳар як шахс буда кӯшиш ба харҷ медиҳад, ки фарзандаш соҳиби одобу маърифат шавад, илму дониш ва касбу ҳунар омӯзад ва дар оянда барои ҷомеа хизмати сазовуру шоиста анҷом диҳад.
табре зикр шуд истиқлолият шароит фароҳам овард ки занон дар рушди соҳаи гуногуни мамлакат саҳм гузоранд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон низ ҳанӯз аз аввали солҳои соҳибсолӣ ба ин қишри ҷомеа такя намуда як қатор барномаву стратегияи муҳимро амалӣ намуд. ҳукумати мамлакат бо дар назар дошти нақши барҷастаи занон дар ҳаёти давлат ва ҷомеа масъалаи таъмини ҳуқуқу манфиатҳои занону модаронро ҳамеша дар маркази диққат қарор дода дар доираи имкон дар ҳаққи онҳо ғамхорӣ зоҳир менамояд ва ибтикороти созандаашонро доим дастгир карда барои амалӣ шудани онҳо ҳамаҷониба мусоидат менамояд. имрӯз бонии тоҷик роҳбари кордон, муҳандис, муҳаққиқи донишманд, соҳибкори муваффақ ва албатта тарбиятгару омӯзгори меҳрубон аст. дар охири чорабинӣ аҷоми масъулин бонувон бо тӯҳфаҳои идона қадрронӣ карда шуда баҳри болидахотирии иштирокчиён чорабинии фарҳангӣ пешниҳод карда шуд. дар муассисаи давлатии марказии миллии шифобахш ба ифтихори рӯзи модар чорабинии дона баргузор гардид. дар чорабинӣ масъулин, занону бонувон ва кормандони муассиса иштирок намуданд. зимни баргузории чорабинӣ иброз гардид, ки ҳамасола дар рӯзҳои нахустини фасли зебои баҳор дар ҷумҳуриямон ҷашни мубораку фархундаи рӯзи модар таҷлил мегардад, ки ин боиси сарфарозии занону модарон аст. таҳти сиёсати хиратмандонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати мамлакат аз солҳои нахустини соҳибистиқлолӣ рисолати инсонофаринию ҳаётбахшии занону модаронро ҳамеша қадр намуда ба сиришти поку номи нек ва заҳмату фидокории онҳо дар ҳамаи соҳаҳои ҳаёти ҷомеа ҳамеша арҷ мегузорад. таъкид карда шуд, ки ҳукумати мамлакат барои мунтазам беҳтар гардонидани вазъи иҷтимоии занон тадбирҳои зарурӣ андешида барои ҷалби бештари онҳо ба ҳаёти сиёсӣ ва ҷамъияти ҷомеа корҳои судманд амалӣ мешавад. ҳукумати мамлакат минбаъд низ ба занону духтарон ҳамчун нерӯи пешбарандаи ҷомеа такя намуда барои ҳалли мушкилоти онҳо тамоми тадбирҳои заруриро меандешад. меҳру муҳаббат ва арҷгузорӣ ба модар буд, ки мақому манзалати зан модар бо кӯшишу заҳматҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сатҳи сиёсати давлатӣ пуштбонию дастгирӣ пайдо намуд. дар идомаи чорабинӣ як зумра занону бонувон бо тӯҳфаҳои хотиравии муассиса қадрдонӣ карда шуданд. дар ҷомеаи имрӯзи Тоҷикистони соҳибистиқлол занон дар баробари мардум барои пешрафти тамоми соҳаҳои воқеӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва сиёсӣ, хусусан соҳаи маориф ба фаъолияти пурсамар машғул буда дар таҳкими дастовардҳои истиқлоли давлатӣ ва бунёди давлатдории миллӣ саҳми сазовор мегузоранд. ин матлаб зимни ҳамоиши идона бахшида ба рӯзи модар дар коллеҷи технологии шаҳри Душанбе баён гардид. бо ташаббусу иқдомҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тадбирҳои муҳиму мушаххас дар самти дастгирии занону бонувон пеш гирифта шуд. аз ҷумла қабул намудани барномаи давлатӣ оид ба ҷобаҷогузории кадрҳо аз ҳисоби занон, бунёди хобгоҳҳо барои донишҷӯ духтарон, ҷудо намудани гранти президентӣ барои институтҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ ва қабули духтарон тибқи квотаи президентӣ ба муассисаҳои олии касбӣ тавонист дар боло гардидани мавқеи зан-модар дар ҷомеа таъсири мусбӣ расонад. дар чорабинӣ иброз гардид, ки зан-модар сарчашмаи зиндагӣ, меҳрубонӣ ва садоқат аст. бо нерӯи бепоёни худ ӯ чароғи хонадони ҳар инсон ва тарбиятгари наслҳои солим мебошад. арҷгузорӣ ба модар ва қадршиносии заҳматҳои ӯ нишонаи маърифати баланд ва фарҳанги волои ҷомеаи мо аст. занону модарони тоҷик, ки имрӯз дар фазои сулҳу собот ҳаёт умр ба сар мебаранд, бояд донишу малака ва ҳунару истеъдоди худро барои пешрафту шукуфоии ватан сарф намоянд. иброз гардид, ки ҷашни рӯзи модар ин муҳаббату самимият, покиву садоқат ва ҳурмату эҳтироми беандоза доштан нисбат ба зан модар маҳсуб меёбад. модар олиҳаест, ки тамоми ҳастии худро барои офариниши ҳаёти башар ва рушду камоли инсоният сарф менамояд. дар доираи тантанаҳои бошукӯҳи идона ба муносибати рӯзи модар бо мақсади қадршиносӣ ва гиромидошт аз хизматҳои шабонарӯзии кормандзанони милитсия, рисолати бузурги зан-модари тоҷик дар таъмини тартиботи ҳуқуқӣ ва амнияти ҷамъиятӣ, ҳамчунин натиҷагирӣ намудани озмуни беҳтарин акси модар ва духтар бо либоси миллӣ дар толори кохи фарҳанги шаҳри Бохтар чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. дар чорабинӣ роҳбарият ва кормандзанони мақомоти корҳои дохилии шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ва
иштирокчиёни озмун аз шаҳри Душанбе, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва вилояти Суғд иштирок намуданд. Гуфта шуд ки дар давраҳои гуногун занону модарони тоҷик дар рушди давлатдории миллӣ, тарбияи фарзандони шуҷоъ, ба воя расонидани қаҳрамонони миллат, тарғиби фарҳанг ва суннатҳои миллӣ, таълифи шеъру достон ва асарҳои ватанпарварона, таъмини озодиву истиқлолият ва оромиву суботи сарзамини аҷдодӣ саҳми арзанда гузоштаанд. иброз гардид ки бо талошу кӯшишҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва қабули барномаву стратегияҳои давлатӣ мақому мартабаи зани тоҷик дар ҷомеа рӯз аз рӯз баланд гардида истодааст ки ин нишонаи таваҷҷӯҳ ва эътимоди ҷиддӣ додан ба кору фаъолияти занон дар тамоми соҳаҳо мебошад. гуфта шуд ки дар сафи милитсияи тоҷик махсусан мақомоти корҳои дохилии вилояти Хатлон то ба имрӯз беҳтарин занон бо ақлу заковат ва иродаи мустаҳками хеш баҳри оромиву осудагӣ, сулҳу субот ва ҳифзи манфиатҳои шаҳрвандон хизмати содиқона намуда истоданд. ба муносибати рӯзи модар дар асоси фармонҳои роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ ва раёсати он дар вилояти Хатлон як қатор кормандзанони мақомоти корҳои дохилӣ ки дар фаъолияти хизматӣ ва тартиботи ҷамъиятӣ саҳми бориз гузоштаанд, бо нишони сарисинагӣ, медалу сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравии арзишнок дар вазъияти тантанавӣ қадршиносӣ гардиданд. дар қисмати дигари чорабинӣ маросими ҷоизасупорӣ ба ғолибони озмуни беҳтарин акси модар ва духтар бо либоси миллӣ ки баргузории он қаблан бо ташаббуси раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон роҳандозӣ гардида буд, баргузор шуд. гуфта мешавад ки сармояи низомномавии озмуни беҳтарин акси модар ва духтар бо либоси миллӣ 100 000 сомониро ташкил дода, ҳадафи аслии он тарғиби либоси миллӣ, арҷгузорӣ ба фарҳангу арзишҳои миллӣ ва ба ин васила пешгирии бегонапарастӣ мебошад. модар рамзи ҷовидонаи меҳру вафо ва идомабахши насли инсон мебошад. дар сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия ба муносибати рӯзи модар ҳамоиши ҷашнӣ баргузор шуд. Зафар Қаюмзода гузориш омода кардааст. имрӯз бо ибтикори сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия ва шӯрои ҷамъиятии назди сафорат ба муносибати рӯзи модарон ҳамоиши ҷашнӣ баргузор гардид. дар чорабинии ҷашнӣ бо унвони аъзои шӯрои ҷамъиятӣ, соҳибкорзанон ва донишҷӯ духтарони тоҷик ки дар муассисаҳои таҳсилоти олии Русия таҳсил менамоянд иштирок доштанд. таъкид гардид ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳанӯз соли 2009 ба ин ҷашни муборак шукӯҳу шаҳомат тоза бахшиданду онро рӯзи модар эълон карданд ва аз он пас 8 март дар Тоҷикистон маънову ҳикмате фаротар аз ҷашнро гирифту ба муқаддасоти ҳар як фарду хонаводаи тоҷик табдил ёфт ки ин тадбир дар тарбияи ҷомеа нақши муассир мебозад. изҳор гардид ки саҳми бонувони тоҷик дар рушду шукуфоии ватани муқаддас Тоҷикистон бисёр муҳим ва бузург буда, махсусан дар низоми роҳбарикунанда ва бахшҳои сиёсиву иҷтимоӣ ҳузури фаъоли онҳо назаррас аст. гуфта шуд ки зан модар рисолати зебоӣ ва эҳсоси гарму ҷонбахш дошта, кӯли зебогиҳо, покизагӣ, фатҳу кушоиш ва меҳру муҳаббат аз dastoни мӯъҷизакораш оғоз мегардад. аз ин бармеояд ки рӯзи модар муборактарин рӯз аст ва хизмати фарзанд дар қиёси ранҷу заҳматҳои модар фақат қатрае аз баҳрро мемонад. зикр шуд ки занону модарон дар амалисозии талаботу муқаррароти қонунҳои миллӣ, пешгирии бегонапарастӣ, аз ҷумла сару либос ва оинҳои барои мардуми мо бегона, ба камол расонидани насли солим, таҳкими сулҳу субот дар ҷомеа, пешрафти давлат ва ободии ватан минбаъд низ саҳми назаррас мегузоранд. занон эҳёгару ҳифзкунанда ва тарғибгару посдорандаи беҳтарин суннату анъанаҳои миллӣ ва расму оинҳои халқ мебошанд. бинандаҳои гиромӣ, чунин буданд хабару гузоришҳое ки то ин лаҳза ҳамкорони мо омода намуданд. манзури шумо намудем. саломату хонобод бимонед.